Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостем дар маълумот дар бораи шаҳрвандии Россияра гирифтан шумо дар маълумот расонем ки дар ҳолате ки аснаванӣ дорен чӣ хел бигирен, ҳолатеда ки бигем аснаванӣ надорен чӣ хел бигирем. Шояд баъзеҳо донанд, шояд баъзеҳо аз як чизи дигаршам хабардор шава. Фикр мекунам ки беҳтарин ай ва пешай мавзӯра сар кардан, чун ҳамавақта номерҳоро мемонем ки барои билет ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава. Метавонед дар WhatsApp нависен, нарх навора фаҳмен ва ба дили пур харидорӣ кунен. ва нафарҳое ки регистратсияам дар кор мешава Москва ёки Московская област, метавонед дар ҳамин номерҳо муроҷиат кунен. хоб сар мекунем мавзӯра. аввалан чӣ хеле ки медонем оддӣ ба аснаванӣ падару модар ки метавонем прямой дар вид на жительство подават кунен. баъди вид на жительствора гирифтан ждат накарда дар паспорт спорен. Падар модар фарзандам ҳамин хел ранги падар модар БРВП, яъне метавонем дар вид на жительство спорен ва баъдан дар шаҳрвандии Россия. вале дар ҳолате ки фарзанддор бошен, оилатон қатъи ЗАГС надошта боше, дар ин ҳолат метавонед ки вид на жительствора супорен ва ждат кунен фарзандтон 18 сола шава, баъдан метавонед ки дар гражданство супоридан. хоб дигараш ки ба аснаванияи оила, яъне ки ҳамсар қатӣ. дар ин ҳолат вақти ЗАГС карден, фарзанд надошта бошен, аввалан РВП-да месупорен. РВП-да ки супориден, шумо бояд ки 8 моҳ ба РВП дар Россия зиндагӣ кунен ва баъдан баъди 8 моҳ ба аснаванияи РВП метавонед ки шумо вид на жительство да супорен. хоб дигараш аснаванияи квота ки бисёриҳо месупоранд. дар ин ҳолат яъне заявление пур мекунен, мебарен, месупорен. иҷадам нафарҳое ки нав мебиёянд, нав омадагӣ якум бор стройкада кор мекунанд, чӣ хел иёра ай дар квота гузаштан шансшон камтар ай. ай нафарҳоеда ки дар иҷа зиндагӣ кардагианд, патент супордагианд, налог супордагианд ёки студентанд, иё шансшон зиёдтар ай. дигараш носитель русского языка ки дар ҳолате ки ҳичи надошта бошен, агар падар, модар, бобо, биби, бобокалон, бибикалон дар Россия зиндагӣ кардагӣ боша, метавонед ки мақсад ба аснавании ҳамёш шумо дар носитель русского языка супорен. агар ки гузарен, метавонед прямой дар вид на жительство супорен. ва агар вид на жительство дошта боше, худаш аснаванӣ мешава барои носитель русского языка супоридан. месупорен ва дар ҳолате ки шумо вид на жительствора гирифтен, вале ЗАГСтон 3 сол шидагӣ несте, шумо метавонед сразу супорен. ва чӣ хеле ки дар аввал гуфта будем ки ба аснаванияи фарзандтон вид на жительствора мегирен ва метавонед ки дар ин ҳолатам носитель русского языка да супорен бигирен ва ждат намекунед ки фарзандтон 18 сола шава, сразу метавонед ки дар гражданство супорен. ва мешава ҳолате ки падартон вид на жительство дора, ирам аснаванӣ шида метавонад ки мақсад шумо ягон чи надорен, падартон вид на жительство дора, шумо дар носитель русского языка бисупорен. хай бо инҷа ҳар якташа пурра маълумот наметем. шумо худтон метавонед дар YouTube биёен ки чӣ хел мегузара. мақсад носитель русского языка нафарҳое ки дар Тоҷикистон дар мактабҳои русӣ хондагианд ёки русиро медонанд, мерен экзамен мегузарен, ира ки ҳам варақша ки гирифтен, метавонед ки супорен дар вид на жительство ёки вид на жительство дошта бошен дар гражданство. айҷа бисёр бародарҳо савол метиҳанд, каме аз саволҳошон мехонем дар ҳамин масъала. ки
ба основанияи хона гражданство супорида метонем. Бигем ҳамихе қонун, яъне чӣ бигем, ҳамихе пешниҳод кардагиана, вале қабул кардагӣ нестан. Айни замон наметонем ки ба основанияи хона шумо да РВП ё ки вид на жительство да супорен. Ака, хоҳар, апа, додар основани шида метона барои гражданство супоридан, яъне бигем бародар, хоҳар шаҳрвандии Россияра дошта боша, бигем ба қонуни Россия ё близкий родственник ҳисоб намешаванд. Яъне бигем агар бародар, хоҳартонам гражданство дошта бошанд, шумо наметонед супоридан. Фақат мешавад ки ба основании ӯ падартон бигира ва шумо ба основанияи падартон бигирен. Вале як хубӣ дорад, мақсад падар, модар, фарзанд, оила агар шаҳрвандии Россияра дошта боша, шуморо депортатсия ҳам ки кунанд, метавонанд ки обжалованӣ рӯй кунанд, яъне кармител семья гуфта депортатсияи шуморо кушоянд. хоб, ҳамин қадар маълумот, боқӣ паноҳи Аллоҳ. худтона эҳтиёт кунед. Агар саволҳо боша дар комментария нависен. Мақсад агар темарам интересна ки боша, метавонед нависед дар комментария. Мақсад дар видеои оянда ки кадом документҳо дар кор мешавад, дар кадомаш видео мекунем ва шумо да пешниҳод мекунем. боқӣ паноҳи Аллоҳ бошед.